ассалому алайкум дӯстони азиз, мардами ютуб, мардами сарбаланди тоҷик, ҳама каса созен хубен шербачо. имрӯз 28 декабри соли 2024 аст. 1000 рубли русӣ баробар ба 111 сомон мебошад. 2024 тамом шуда шароинат. Худованди меҳрубон нигаҳбон тамошад. дӯстони азиз, рости гап як ҳафта шуд дар ютуб набудем. анаки имрӯз пешрави насиндиҷара интизор шуд. ҳамарӯза иншоалло ки навораи беҳтарин ба шумо пешкаш мекунад. касоне ки ягон техника дошта бошед, дӯстон техника доред, мошин, хона, замин, марҳамат кунед дар WhatsApp ро экран буда 911 32 43 44 ходи рой кунед. иншоалло реклама карда яъне ки техникаҳои шумо, тракторҳои шумо дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. дӯстони азиз, имрӯза навор фақат навори техникаҳо шудагай. лайкҳоро бизанед, ҳамин лайкҳоро ки 1000 ки кунед, иншоалло бо нармаи оянда ҳатман навори техникаҳоро пешниҳоди шумо мегардем. дӯстон, ба ҳаматон тамошои бо фароғат. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 моҳ шуди яка реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад бардора. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд ва Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад. дӯстони азиз, ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. салому алайкум ака. акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чихелай? ҳамин як ҳафта ҷамъ мекунем, раҳкӣ мекунад. ҳар ҳафта яъне ки шумо бор доред барои рафтан? ҳар ҳафта аст. Саломат ҳар бошед. ҳафта рӯзи якшанбе. Саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. ана адресо метро Катени, номерои WhatsApp-и акамон мондагия касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегардад. дӯстони азиз, ба касоне ки билети донишҷӯӣ дар кортон бошад, марҳамат, мо ба шумо бародарамона тавсия медиҳем, яъне ки одами боварда мебошад, як то сурати худатонро аз миён боло гирифта равон кунед ва документиро дар WhatsApp-ашон равон кунед. дар давоми 10 рӯз тайёр мешавад ва ба почта қади равонтон мекунад. дӯстони азиз, ва шумо метавонед ба ин ҳуҷҷатҳо 1 сол дар Росия бемалол фаъолият кунед. марҳамат дӯстон, дар WhatsApp-ашон нависед, аз номи сомонаи мо Насим Теҷа салом расонед. дӯстони азиз, аввал якта станокро реклама мекунем ва баъдан мегузарем ба навори техникаҳо. буровая станок аст дӯстони азиз, яъне ки мини аппарат барои оба баровардан. дата шарошка дорад, 65 метр штанга дорад, то 100 метр оба гуфтага ки мекова мебарорад. дар ҳолати хуби техникӣ мебошад дӯстон, яъне ки комплект ҳамаи чӣ дорад. қарор дорад дар шаҳри Истаравшан, Наша Баҳодиро 65 мега. аз номи сомонаи мо Насим Теҷа салом расонед. иншоалло ки боз арзон мекунад баҳодиро. номерои WhatsApp-аш, номери дастид ба як номер қати 925 88 97 71. марҳамат, ба ҳамин рақамо дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои Насим Теҷа лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. якумин эълони мо дар навор имза трактори Чангалин 704 мебошад баҳодиро, яъне ки мотори Юто мебошад. соли баромадаш 2024 сол 4 вд 4 силиндра дар шаҳри Душанбе айни ҳол налични. дӯстони азиз, гуфтаги ки ҳастай. скоростҳояш 8 пеш 8 ақиб дорад. нархаш 120,000 сомонӣ, боз муомила дорад баҳодиро. нави пачка, кондитсионери, печка ҳамаш кор мекунад. номерои WhatsApp мондагия дӯстони азиз 970 11 95 95. марҳамат, дар тамос шавед. дӯстони азиз, дуюмин техникаи фурӯшемон трактори DT75 астай. комплект қатиш, плуг, сихмола, чизил дорад. гуфтага дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, Наша Баҳодиро 50,000 сомон мега. муомилаи хуб дорад. номери WhatsApp мондагия марҳамат дӯстони азиз, тариқи номери WhatsApp-шон муроҷиат кунед ва аз номи канали мо Насим Теҷа салом расонед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба сеюмин техникаи фурӯшемон трактори TTZ 80 ҳастай. дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. комплект бо ҳамроҳаш притсеп, яъне ки притсеп дорад, карчофакнак дорад. қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, кӯчаи Замошка баҳодиро. нархи трактори 80,000 сомон мега. муомилаи хуб дорад. дӯстони азиз, номерҳои WhatsApp-и соҳиби трактор, номерҳои дастии мондагиай касоне ки баҳодиро аз ноҳияи Хуросон трактори
комплект гуфтагӣ биден. марҳамат, притсеп, качо фикр накам дорад. дар рақамҳои рӯи экранда дӯстон занг бизанед, аз номи сомонаи мо Насрин Диҷей салом расонед. марҳамат, дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, чорумин техникаи фурӯшимон трактори МТЗ 84 мебошад. соли баромадаш 1989 солай. қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. комплект бо ҳамроҳаш притсеп дорад. плуги 3 корпуса дорад гуфтага, ҳамаш 100%-ан. нахаду завод мешавад. мотор коробка 100%. нархи трактор бардор 75 таш мега. муомилаи хуб дорад. рақамҳо барои тамос 001 33 85 34 номи дастиша бардоро. номери ватсапаш 903 02 07 12. марҳамат дӯстон, занг бизанед ва аз номи канали мо салом расонед. ва дӯстони азиз, дастгирии канали моро фаромӯш накунед, лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. раҳмати калон барои дастгиритон. дӯстони азиз, эълони навбатиамон трактори Тоҷирон 399 ҳаста, яъне ки 4ВД, соли баромадаш 2022 солае ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. гуфтагае ки трактор кам истифода бурдагай, кам кор кардагай, сорошна фурӯхта мешавад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Нав. нархшат бародаро 300 000 сомонӣ мега. марҳамат дӯстони азиз, яъне ки дар ноҳияи шаҳри Нав 2022 сол аз 300 000 сомонӣ муомилаи хуб дорад. 4 балони нав, кондитсионер, печка кор мекунад. номерҳои ватсапаш мондаги 985 10 30 99. марҳамат, дар тамос шавед. дӯстони азиз, трактори фурӯши ҳастаи соли баромадаш 2021 солае. қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки пешина Кӯйбеш гуфтаги бардоро. састаин балонашам бениҳоят хубан, ба кор тайёрай гуфтагай. хоб, нархи трактора дӯстони азиз 480 000 сомонӣ мега. муомилаи хуб дорад. рақамҳо барои тамос номерҳои ватсапаш 915 49 19 94. ба ҳамин рақамҳо дӯстон занг бизанед ва маълумоти аниқашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин техникаҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар ватсап муроҷиат кунед. иншоалло реклама карда дар навори оянда техникаҳои шуморо дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. рақамҳои ватсаби мо дӯстони азиз 911 32 47 44. дар ин ватсап сурат гирифта маълумоти пурашро кунед, реклама карда фурӯхта медиҳем. дӯстони азиз, эълони навбатиамон трактори фурӯши МТЗ 80 мебошад. соли баромадаш 2007. дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. сӯзишворияш дизел, ҳуҷҷатош 100%-ан ва гуфтагае ки адресаш Лубекода қарор дорад. 3 балони пачка дорад. ба кор тайёраи трактор. нархша 120 000 сомонӣ мега. дӯстони азиз, номерҳои ватсапаш, номерҳои дастии мондаги, марҳамат кунед, занг бизанед ва маълумоти аниқашон аз худи соҳибашон дастрас кунед. эълон бахурду калон. дӯстони азиз, агар шумо чунин техникаҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат дар ватсаби мо роя кунед. иншоалло реклама карда, яъне ки дар навори оянда тракторҳои шуморо фурӯхта медиҳем. рақамҳои ватсаби мо 911 32 47 44. сурат гирифта маълумоти пурашро роя кунед. дар навори оянда иншоалло реклама карда фурӯхта медиҳем. лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. раҳмати калон барои дастгиритон. ва дӯстони азиз, ҳаштумин техникаи фурӯшимон трактори МТЗ 80 мебошад. соли баромадаш 1998. документҳош гуфтагиам 100% ва комплект қатиш якта плуг дорад. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки пешина Қурғонтепа. нархи трактор МТЗ 80 бардоро 60 000 сомонӣ мега. 4 балони нав дорад. ба кор тайёрай гуфтагай. номерои ватсапаш мондаги дӯстони азиз, марҳамат кунед, занг бизанед ва маълумоти аниқашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, агар шумо мехоҳед ки аз ҳама рӯза аз наворҳои техника бохабар шавед аз нархи наво, метавонед дар канали мо подписатсия кунед. иншоалло ки ҳар ҳафта навори техникаҳо дар канали мо пешниҳоди шумо мегардонем. марҳамат дӯстон, лайкҳоро бизанед.
дӯстони азиз, нӯҳумин эълони мо трактори МТЗ-80 мебошад, яъне ки се калиса дар ҳолати хуби техникӣ, соли баромадаш 2010 солай. Қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, нарша бордоро 110 000 сомонӣ мегӯяд. Марҳамат, касоне ки аз шаҳри Турсунзода трактори фурӯшида карда бошад, бо нархи арзон сӯрошна фурӯши 110 000 сомонӣ боз муомила дорад гуфтагай. рақамҳо барои тамос 989 88 70 00 қади ба ҳамин рақамҳо дар тамос шавед ва маълумоти аниқашон аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, даҳумин техникаи фурӯшиамон трактори МТЗ-81 мебошад. Бордор соли баромадаш 2014 солай. Комплект қадиш якта плуг дорад ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Нархи трактор бошад 145 000 сомон. Ина марҳамат, ҳолати плуг шуда гуфтагай. рақамҳо барои тамос 901 03 39 23 қади. марҳамат дӯстон, ба ҳамин рақамҳо маълумоти аниқашон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, трактори МТЗ-81 мебошад. Дар ҳолати хуби техника, яъне ки солша маълум кардагӣ нестай. Кадоме ки маъқултон шуда бошад ин трактор, марҳамат кунед, занг бизанед ва қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ. 4 баллони 90% дорад. Ба кор тайёр трактор. Нархи трактора 115 000 сомонӣ мегӯяд. Камтараки дигар боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос 981 41 61. марҳамат дӯстон, ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, касоне ки дар комментарият трактори Т28 гуфтагӣ буд, марҳамат, комплект хати фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Восе. Комплект гуфтагӣ қатиш дӯстони азиз якта қуф дорад, яъне ки алаф майдакнак дорад. Боз притсеби кабуд дорад, ҳолатшам хубай. нарша комплект дӯстон фурӯхта мешавад 70 000 сомонӣ мегӯяд. Боз камтараки дигар савдо дорад. ба онои трактор 70%. Касоне ки аз ноҳияи Восе дӯстони азиз трактор хар бошед, трактори Т28 комплект телишка дорад ва қуф ҳам фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамос 987 36 14 11. марҳамат дӯстон, ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон трактори МТЗ-80 мебошад ки комплект қатиш притсеп, яъне ки телишка дорад, фурӯхта мешавад бо нархи 50 000 сомонӣ. ва дӯстон, трактор айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Вахш. Нархиш 50 000 сомонӣ. Камтараки дигар бо савдо дорад. Трактор ба кор тайёра гуфтагай. рақамҳо барои тамос номерҳои мегафоншона 903 75 05 05. марҳамат дӯстони азиз, занг бизанед ва маълумоти аниқашон аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, трактори МТЗ-80 яъне ки се калиса мебошад. Дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва гуфтагӯяд ки мотороша нав кардагӣ қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ. Пешина ҷиликул. нарша 120 000 сомонӣ мегӯяд. дата баллони ақибаш, яъне ки пачкан дар ноҳияи Дӯстӣ пешина ҷиликул бо нархи 120 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамос 905 22 24 48 қади. марҳамат, ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед.
дӯстони азиз, эълони навбатимон трактори Т80 мебошад. Дар ҳолати хуби техникаи солаша маълум кардагӣ нест. Касоне ки маъқул донишида бошад, марҳамат ба ҳамин рақамо муроҷиат кунед. ва қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз нархи трактори бародаро 55 000 сомонӣ камтараки дигар бо савдо мешавад. Гуфтагӯяд ки трактор ба кор тайёрай қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. рақамҳо барои тамос 904 61 83 78 хади ба ҳамин рақамҳо дӯстон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон трактори МТЗ-82-1 мебошад, яъне ки нави пачка 2024 сол. Балонош састени бениҳоят хуб. Трактор гуфтагӯяд ки кам истифода бурдагиай. қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ, пешина Ҷиликул. Нархи трактор бошад дӯстони азиз 255 000 сомонӣ камтарак, яъне ки арзон мешавад. рақамҳои соҳиби трактор 918 39 66 95. марҳамат ба ҳамин рақамҳо занг бизанед ва маълумоти аниқаи тракторро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, касоне ки дар комментария менависанд ки акай насинтиҷа трактори арзон, яъне ки МТЗ-82 ба навор бигӣ, марҳамат, МТЗ-82 срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа. нархи трактора бародаро 60 000 сомонӣ мегӯяд, срочно фурӯхта мешавад, яъне ки трактор ба кор тайёрай. рақамҳои соҳиби трактор 906 99 54 90 қади. марҳамат бародаро ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон трактори Т40 ҳастаи срочно фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархаш 34 000 сомонӣ комплект, қатъи ягон чӣ надорад. тоқат трактори хича фурӯхта мешавад. балонош 80% нархи трактор бошад бародаро 34 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос 902 33 36 89. марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, жаткаи фурӯшӣ аст, яъне ки барои мини трактора. яъне ки дӯстони азиз, жатка фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. нархаш 16500 сомонӣ. ягон камбудӣ ва расход надорад. 16500 арзон мешавад. 934 45 53 11 қади. марҳамат ба ҳамин рақамҳо дар тамос шавед. дӯстони азиз, боз як тои дигар ҳастад. трактори МТЗ-82 дар шаҳри Турсунзода фурӯхта мешавад бо нархи 127 000 сомонӣ. касоне ки бародаро дар комментария менависен аз шаҳри Турсунзода трактори арзон ба навор бигӣ, марҳамат, бо нархи 127 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамос 939 50 60 24 хади. ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти аниқашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, ин охирон трактори фурӯши мо ҳастед дар навори имрӯза, яъне ки МТЗ-82 соли баромадиш 2010 солай. 4 баллони нав ба кор тайёр, мотору коробка нав 100%. қарор дорад дар шаҳри Панҷакен. нархи трактор бошад дӯстон 185 000 сомонӣ. 2352 соат, яъне ки трактор коркардагӣ ҳастай. рақамҳо барои тамос 927 37 13 00 хади. марҳамат ба ҳамин рақамҳо дар тамос шавед.
дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хонобод бошед. Дастгирии моро фаромӯш накунед ва лайкҳоро бизанед. Дар канал подписатсия кунед. Худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад. Хайр то видеои оянда.